الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Агар инсони рӯзадор рӯзаашро ба фаромӯшӣ бихӯрад, рӯзааш фосид намешавад, чунки Худованд ӯро хӯронда ва нӯшондааст. Дар ҳадиси саҳеҳе, ки онро Бухориву Муслим аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят мекунанд, Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه». رواه البخاري ومسلم. Шахсе ки дар ҳоли рӯза ба фаромӯшӣ чизеро бихӯрад ё бинӯшад, рӯзаашро давом диҳад, яъне рӯзааш намешиканад, чунки Худованд ӯро хӯронда ва нӯшондааст. Ривояти Бухорӣ ва Муслим. Ва агар инсони рӯзадор ба фаромӯшӣ чизеро хӯрд, вале намедонист, ки рӯзаи ӯ фосид намешавад, ӯ гумон мекард, ки акнун рӯзаи ӯ фосид шудааст, бо ин гумон оғоз ба хӯрдану нӯшидан кард ва хаёл мекард, ки то бегоҳ худдорӣ кардани ӯ аз хӯрдану нӯшидан ҳеҷ маъное надорад, фуқаҳо ва муҷтаҳидини уммат мефармоянд, ки чунин шахс бояд ки рӯзаашро қазо бидорад, яъне рӯзаи ӯ фосид мешавад ва бар зиммаи ӯ қазои як рӯз воҷиб мешавад. والله أعلم بالصواب. Бародарону хоҳарони азиз, банда Ибни Саъдӣ ҳастам. Чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, қаблан мо наворҳои худро ба таври савтӣ дар канали Ютуб мегузоштем, чунки ҳамон таҷҳизоти наворбардориро надоштем. Ва алъон ба фазлу карами Худованд ва бо дастгирии баъзе дӯстону наздикон таҷҳизоти наворбардориро дастрас намудем ва ин аввалин наворе аст, ки ба фазлу карами Худованд тақдими шумо бинандагон менамоем. Ва иншоаллоҳ минбаъд кӯшиш менамоем, ки беҳтарин наворҳои ахлоқӣ ва панду андарзҳои исломиро тақдими шумо бинандагон намоем. Аз даргоҳи Худованди Мутаол умед дорем, ки моро дар ин кор муваффақ бигардонад ва аввалан худамро ва дигар бародарону хоҳарони моро тавфиқ амал кардан ба ҳар як панду андарзе, ки баён мекунем, ато фармояд ва моро сабабгори ҳидояти дигарон бигардонад. Ҳамчунин аз Худованди Мутаол умед дорем ва дархости дуо мекунем, ки он бародароне, ки дар харидани таҷҳизоти наворбардорӣ саҳми худро гузоштанд ва моро дастгирӣ карданд, Худованд дар молашон баракат ато фармояд ва ин ва аҷру подоши ин амале, ки анҷом доданд, дар номаи аъмолашон ҳамчун садақаи ҷория сабт намояд. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. سحر برخیز و طاعت کن که طاعت به ز هر کار است. سعادت آن کسی دارد که پیش از صبح بیدار است. دلم گوید که برخیزم.